Коля таҷик ё Коля тоҷик ба гуфти худи ӯ ба хотири зард будан ва дар оилаи ӯ бисёре аъзои оилашон хеле зард ҳастанд. Ба ҳамин хотир вай номша Коля мондагия ва ай вақте ки фаъолияти блогериша оғоз мекунад худаша ҳамчун Коля тоҷик, Коля таҷик муаррифӣ мекунад ва дар ютуб ҳам канал дорад. Вайра тақрибан 90% мардуми тоҷик, мардуми ғарибе ки дар Тоҷикистон берун кор меоянд мешиносанд. Ба чӣ хотир мешиносанд? Ба хотире ки бисёре аз ниёзмандо, бисёре одамои мушкилӣ доранд, бисёре одамое ки дар стройкаҳо кор мекарданд, кида чидан пулшон намедоданд, рафта гирифта додагия ва вообщем хизмати халқда бисёр будагия. Ва тақрибан 2 моҳ пеш дар канали Бобои Лангарӣ ва Бобоҷон 88 як видео баромад ки Коля тоҷика подстава карданд, яъне ки вай дар зиндони муваққатӣ қарор дорад. Дар ӯ вақт моҷароро ихе нақл карданд ки гӯё як духтари тоҷик Коля тоҷика подстава мекунад ва дар видеои дуюм збор ташкил шид ки дар ӯ збор ба маълумоти мо зиёдаи 4 миллион 600 000 рубли русӣ ҷамъ шидагӣ буд. Ва айбайн 2 моҳ гузашт, Бобои Лангарӣ Бобоҷон 88 ва як нафаре ки хича додари Коля таҷик муаррифӣ кардагӣ буд ва ё гуфтагӣ буданд ки 3 та адвокат мегиранд, 1 та адвокат барои худи Коля таҷик, 1 та адвокат барои духтаре ки подстава кардагия, 1 та адвокати дигар барои бача узбеке ки ба заявлени ҳамун Коля тоҷик айни ҳол дар зиндон қарор дорад. Хоб, хулосаи гап, айбайн 2 моҳ мегзарам, ягон гапу чап нисбати Коля тоҷик намешава ва падари Коля тоҷик худаш ай Тоҷикистон хеста меояд ба Россия. Ва албатта ки бародаро блогеро бисёр одамо мепурсанд ки барои чӣ то имрӯза 2 моҳ айбайн гузашт та наёмадӣ шахсан барои кори писари худат даводав накардӣ. Ва падари Коля тоҷик дар ҷавоб мега ки мара блогеро, яъне ки Бобоҷон 88, Бобои Лангарӣ ва дигаро манъ кардан, намонданд ки биём, гуфтанд мо худмон одам меёвем, худмон адвокат гирифтагем, Коля тоҷика худмон меброрем. Ва ҳама амира нигоҳ накарда боз ждат мекунанд ва ба наздикӣ дар канали Рустам Ашуров, маъруф ба номи Рустами Кал, як видео баромад ва дар оҷа падари Коля тоҷик баромад кард ва гуфт ки то ҳозир ягон кор ришад шидагӣ нест ва Коля тоҷик ҳаму дурун худаш одам ёфтагия ки метавона ҳамо адвокат Коля тоҷика халос кунад, яъне ки биброра. Акиҷа масъалаи Коля тоҷика чанд хел гуфтагиянд, не ки ба чӣ хеле ки мо дар интернет, дар шабакаҳои иҷтимоӣ шинидагем, як духтари тоҷик як писари узбека ба шавҳар мегирад ва дар байн проблемаҳои шахсӣ қатӣ чӣ хеле ки проблемаҳои шахсӣ қатӣ ҷидо мешаванд ва дар ин байн духтар боша ай писар сум талаб мекунад, яъне ки ба маблағи 400 000 боша. Ва дар иҷа Коля тоҷика занг мезана, гирияву зораву нола мекунад ва мега ки биё мара ҳамин бача пулма дуздидагия, пули мара гирифта бите. Намега ки и пеш шавҳари ма буд. Шавҳари ба хотири робита доштан қайи дигар мард и духтара ҷавоб метава, қайи зиндагӣ намекунад. Коля тоҷикира нодониста меояд ба назди ҳамо бачаи узбек ва мега ки пули дуздидагита бите духтара. И бача мега ки ман пул нагирифтам. Хулоса гап ки разбор мешавад дар пеш як камераи кӯча Коля тоҷик ба гуфти ҳамин одамое ки дар интернет баромад карданд як шапалоқ ҳамон бачаро мезанам ва баъдан бача нақл мекунад ки и зани ман буд, ба дигар кас робита дошт, барои ҳамин хотир ман ира озод кардагим, яъне ки ҷавобша додагиам, и мара тӯҳмат кардисем. Коля тоҷик ба ҳамин ин масъаларо дигар кор намегира, мерава ва и духтар боша як группаи намедонам чӣ хел гараниёро меёра ва и бачаро хуб лату кӯб мекунанд. ва и бача боша чанд рӯз дар кома мемона. Ай кома ки меброя заявление менависа ки як гурӯҳ мара ҳамин хел лату кӯб карданд
و در روسیه خیلی که میدونید خموتوش سخته میان و نظارت میکنن پی کوشور میشوند و کل تاجیک اولین آدم میبینن که در نزد کامرا همین پسر یک شپلاق زدگی و همو قدر لط و کوبه که او بچه خوردگی همه ای البته که در سری کل تاجیک میمونن و حالا باشه در عین زمان رازبار سری مسئله زبوری که جمع شدگی برای کل تاجیک مسئله درباره همین زبور میروند و این زبور باشه تقریبا 4,600,000 روبل که جمع شدگی است. حاضر پدر کل تاجیک خودی رسی آمدگی و میگه که ما خودم یک بار 300,000 یک بار 200,000 ای مال خودم سرمایه خودم در تاجیکستان زمین فروختم و دیگر چیزا فروختم همین قدر مبلغ آمدم ای سر ادوکر گرفتم و این کار هیچ کس دیدگی نیست کار نوله و در این حالت باشه بختر قرغان تپه در یوتیوب کانال خطی بابا جان 88 بابای لنگری همه کسا ویدیو شپک دارن که نامعلوم عاقبت این کار چی میشود و ما هم باشه دعا میکنیم که کل تاجیک هرچی زودتر برویه و مسئله سومیه که هست این مسئله یک طرف شود. نو هیچ گلاونی سوم نیست. خیلی که میدونین کل تاجیک خدمت‌های زیاد کردگی به مردم و به همین خاطر مردم در زبور پول جمع کردن برای آزادیش و ما هم قدر خواهش داریم ای بلاگرای تاجیکی همین کارا به یک درجه بینن که نه سیخ سوزد و نه کباب و دعا میکنیم در حق کل تاجیک پدرش و برادرش که هرچی زودتر آزادش کنن. باقی در پناه خدا باشین. قرار داشتین شما در کانال صدای غریب و ما با شما بودم زرالدین سنت الله. ویدیو اگر معقول شده باشه لایک مونین و اگر خبرهای نوجده داشته باشین به کانال ابونه شوین. در پناه خدا تا ویدیوهای آینده.